нузули фариштаҳост. Ҳар чӣ қадар фариштаҳое ки дар атрофи мо алҳол ки ҳастанд, агарчанде ки ба чашм намебинем, аммо дар ин маҳфили мо ва шумо ҳузур доранд, аз суханҳои мо ва шумо онҳо гӯш меандозанд. Ва аз ҳама беҳтару беҳтараш боз ҳамин аст, ки замоне ки ин маҷлиси мо ва шумо ба итмом расид, тамом ки шуд, фариштаҳо ба назди Парвардигор ҷалла ҷалолаҳу мераванд ва ҳар яктаи мо ва шуморо ба ному номи падармон мегӯяд: фалонӣ бачаи фалонӣ дар фалон маҳал, дар фалон маҷлис нишаста буду Худоё, аз сухани ту ва аз сухани Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ва аз дини шариат сухан мекарданду баён мекарданд. Ва албатта ки ҳар порчаи замине ки дар ӯ агар як мардум мусулмонҳо ҷамъ шаванд, ёди Худову пайғамбар кунанд, аз дину аз шариат гап зананд, бузургои Худо мегӯяд, ҳамун порчаи замин мартабаш аз осмон болотар аст. Мегӯяд, осмон саҷда кунад пеши замине ки дар ӯ якду кас баҳри Худо як дама ки биншинанд. Яъне ба хотири Худо агар як парчаи замин дар чанд нафар мусулмонҳо мешинанд, суҳбат мекунанд, ҳамин парчаи замин фазилату мартабаш аз осмон ҳам болотар аст. Ва алҳамдулиллоҳ ки маҳфили тӯи никоҳӣ аст. Никоҳ ҳам ба ояи қуръонӣ собит аст ва ҳам ба ҳадиси Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам собит аст. Ҳукми никоҳ чи аст? Никоҳ гоҳо фарз мешавад ва гоҳо суннат мешавад. Дар ҳолате ки никоҳ фарз мешавад, дар ҳолати хавфи зино ҳаст. Агар хавфи зино бошад, дар ӯ ҳолат никоҳ кардан чи аст? Ҳукмаш фарз мешавад. Аллоҳи зулҷалол дар Қуръон баён мекунад: أستعيذ بالله، فانكحوا ما طاب لكم, никоҳ кунед занҳое ки писандида ҳастанд, ҳалол ҳастанд барои шумо. Ва ҳадиси Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам дорем, ки паямбари башири назир фармуданд, ки النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. Пайғамбар баён мекунад, ки никоҳ суннати ман аст, равиши ман аст. Ҳар касе ки аз суннати ман таҷовуз кунаву саркашӣ кунаву ибо кунад, пайғамбар гуфт, аз ҷумлаи уммати ман нест. Бин ки ҳам фарз аст ва ҳам суннат аст. Ва дар ҳолате ки агар ба шарте ки хоб хӯрондаш натона, маҳрша дода натона, нафақаша расонда натона, дар ин сурат дигар барои чи аст? На фарз аст, на воҷиб аст, на суннат аст, на мустаҳаб. Ҳабиби Худо саллаллоҳу алайҳи васаллама, ровии ҳадис ҳазрати Муовия бини Ҳайдата разияллоҳу таоло анҳу ҳадиса баён мекунад, ки جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Ҳазрати Муовия мега, як мард ба назди пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам омад ва пайғамбара гуфт, ки يا رسول الله، ما حق أحدنا زوجته عليه. Вақте ки яктаи мо мардҳо, пайғамбара савол дод, ки соҳиби зан мешавад, ӯ зан ба гардани мард чӣ ҳақҳо дорад? Яъне дини мубини ислом ҳуқуқи зана баён мекунад, ҳуқуқи марда баён мекунад, ҳуқуқи ҳамсояра баён мекунад, ҳуқуқи падару модара баён мекунад, ҳуқуқи фарзанда баён мекунад, ҳуқуқи мусулмона ба мусулмон баён мекунад. Нест ягон масъалаву ягон мушкилоте ки ӯро Худову пайғамбар барои мо шумо таълим надода бошад. Хоб, пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам вақте ки суола дод, ҳабиби Худо саллаллоҳу алайҳи васаллам дар ҷавоби он мард гуфт, ки зан ба гардани мард ҳаққош ҳамин аст, ки أن تطعمها إذا طعمت وتكسوها إذا اكتسيت ولا تضرب الوجه ولا تقبح ولا تهجر إلا في البيت. رواه مسلم. Дар ривояти Муслим омадааст. Пайғамбар гуфт, вақте ки мард никоҳ мекунаду соҳиби зан мешавад, хӯронидани зан ба гардани мард аст. Яъне мард вақте ки зан гирифт, хӯронидан ба гардани мард аст. Мард бояд ки аз касби ҳалолу меҳнати ҳалол, лиқмаи ҳалол ҳамсарша бояд ки чикор кунад? Бихӯронад. Ва албатта ҳама ҳамин аз асари ҳамин лиқма ҳаст, ки фарзандҳо ба дунё меоянд. Агар лиқма ҳалол бошад, пок бошад, аз касбу меҳнати ҳалол бошад, иншааллоҳ ки фарзандҳо бурдбору олиму солиҳ ба дунё меоянд, фоидарасон ба дунё меоянд. Аммо агар лиқма аз роҳи ҳалол набошад, лиқма аз роҳи ҳаром бошад, аз касби ҳаром бошад, дар ин сурат чи аст, ки фарзанд нохалаф мешавад, саркаш мешавад, ҷинояткор мешавад. Яъне луқма ҳам хеле хеле чи аста, ки и ба худаш чи аста, ки зарурият дорад. Дуюм чизере, ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам баён кард, гуфт: وتكسوها إذا اكتسيت. Дуюм ҳаққи зан ба гардани мардам ин аст, ки мард вақте ки соҳиби зан шуд, никоҳ ки кард, зана бояд ба сару либос таъминотшо бикунад: сару либоси замистона, сару либоси тобистона ва сару либосе, ки мувофиқи чи қонуни шариат бошад. Ҳамон сару либосе, ки модарои мову шумо доштанд, ҳамон сару либосе, ки бибиҳои мову шумо доштанд, ҳама чи аз узвҳошон пӯшондагӣ буд, шарм доштанд, ҳаё доштанд. Ҳар кадоми ҳамин мову шумо, агар ҳамин очаомона, агар момоу бибиёмона фикр кунем, ҳамин қавстини дароз дошт, ки то ҳамин нуки ангуштоша буд. Вақте ки салом мекард, ба ҳамун остин ҳамин қадар дароз мешид, ба ҳамун остин қад салом мекард. Ин чи аст? Нишонаи шарм асту нишонаи ҳаё ҳасту нишонаи чи аст? Мусулмонишон будам. Яъне дуюм чизере, ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам баён карданд ва гуфтанд: وتكسوها إذا اكتسيت. Ҳазрати Шайх Саъдӣ мегуфт, ки аз Фотимаи Заҳро, аз ҷигаргӯшаи Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам, як назма Шайх Саъдӣ баён мекунад, ки мегуфт: эй зан, ба ту аз Фотима ин гуна хитоб аст: арзандатарин зинати зан ҳифзи ҳиҷоб аст. Фармуди Худо, қавли Набӣ, насси китоб аст. Ин фармудаи Худо ҳаст, фармудаи Паямбар аст. Агар ягон одами оддӣ мегуфт ё ягон шайхи суфӣ мегуфт ё ягон муҷтаҳид мегуфт, дигар гап. Лекин чи аст? Фармуди Худо, қавли Набӣ, насси китоб аст. Аз афзали тоат ҳама ҳифзи ҳиҷоб аст. Яъне хоҳару модари мусалмон чи аста, ки бояд ки чи аст? Шарм дошта бошад, ҳаё дошта бошад, узвҳош пӯшондагӣ бошад, на масалан ранги тақлиди бегонаву тақлиди кӯркононаи мардуми бедина накунанд. Диндор бояд ки аз бедин фарқ дошта бошад. Ва ин чи аз дуюм ки чизере, ки Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфт. Ва дар ахборам омадагӣ аст, ки ба хона ҳам таъмин кардан вазифаи мард аст, ки сукно мегӯянд, яъне лоақал як хонае дошта бошад, ки дар ӯ дар дармову гармову сармо сарша паноҳ кунаву зиндагиша пеш барад. Хоб, Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам дар давом баъдан гуфт, ки ولا تضربوا الوجه. Дар давоми зиндагитон, дар давоми ҳаёттон, Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам гуфт: занҳоро назанед. Яъне дар рӯ задана Пайғамбар манъ кард. Манъ кардани дар рӯ, атрофи рӯи сар задани Расулуллоҳ манъ кардааст. Манъ кардани Пайғамбар чӣ ҳикмат дорад? Беҳтарин ҷавҳарҳое, ки Аллоҳи Зулҷалол халқ кардаш, ҳамаш дар сар аст. Бибин, биноӣ дар сар аст, шунавоӣ дар сар аст, бӯёӣ дар сар аст, чашоӣ дар сар аст, забони нотиқа дар сар аст, ақл, маркази ташхис дар сар аст. Ҳамаи ҳами дар сар аст. Агар яктаи осеб бина, агар инсон ноқис мешавад. Баъдан ин як неъматҳои бебаҳое ҳаст, ки агар як одама бигӯянд, ки биёми ҳарди чашмта ба мо бутед, 100 000 долларат метиҳем, мегӯяд: не, агар миллионам ки бутӣ, чашмои биноро ман наметавонам. Яъне чашми бино худаш қимат надорад, ки нархш монанд чанд қадар аст. Бибин, ҳамин одаме, ки нобино бошад, чӣ ҳол дорад? Як каси дигар саргардон ӯро мебарав, меорав, на як каса мебина, на роҳат дора, на пеши поша мебина. Ин чи аст? Бинои худаш беҳтарин як неъмати Парвардигор аст. Шунавоиам беҳтарин неъмати Парвардигор аст, ки сихани як каса гӯш мекунӣ. Ҳамин нашнава, агар ҳамин такар боша, агар фақат ира ира нигаҳ мекунав, дигар чизе намефаҳма. Шунавоӣ беҳтарин неъмат, биноӣ беҳтарин неъмат, бӯёӣ беҳтарин неъмат, чашоӣ беҳтарин неъмат. Ҳамин забони нотиқа, ки инсон гап мезанад, гунг нест, ҳамин худаш беҳтарин неъмат аст. Ва аз ё зиёдтар бо ақл, ки дар сар аст, марказе, ки ҳамаро ташхис мекунад, дар сар аст. Ин вақте ки дар рӯ Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам задана манъ мекунад, ба хотире ки ҳамта ҷавҳарҳо дар сари инсон вуҷуд дорад. Пайғамбар гуфт: ولا تضربوا الوجه. Ҳазрати Анас ибни Молик разияллоҳу таала анҳу, саҳобаи ҷалилилқадри Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам, ки 10 сол дар Мадинаи Мунаввара хидмати Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллама кардааст. Анас ибни Молик, ҳазрати Анас баён мекунад, ки дар муддати 10 соле, ки ҳамроҳи Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам будум, 10 солда як маротиб дар ҳамин 10 сол надидам ва нашунидам, ки Пайғамбари Худо яке аз ҳамсароша Ё яке аз хизматгороша сухани дурушт бигӯ, ё ягон таша ба даст шиқати, ягон масалан ки зарб лат кунад, дар муддати 10 сол надидам. Яъне мо шумо умматҳои ҳамита шахсияте ҳастем, ки ҳаргиз на гапи дурушт дошт, на масалан касеро латакӯб мекард, на касеро меранҷуд. Уммати ҳамита шахсият ҳастем. Ҳазрати Анас ибни Молик мегӯяд, дар давоми ҳадис мегӯяд, ки хо ولا تقبح, қабоҳат нагӯ. Яъне ҳам назан ва ҳам қабоҳат нагӯ. Қабоҳат ки суханҳои дашному ҳақоратҳои бемаъне, ки имрӯз бисёре аз ҷоҳило ҳамсароро дашному ҳақорат мекунанд, аз падаршону аз модаршону аз дигару дигар ҳақоратҳо мекунанд. Ира динмон манъ мекунад. Ҳабиби Худо саллаллоҳу алайҳи васалам манъ мекунад, ки ولا تقبح, қабоҳат нагӯ. Ӯ дашном кардану ҳақорат кардану дод задан нишонаи бағайратӣ нест, ин нишонаи ҷоҳилиай. Нишонаи бағайрати мард дар хонадон ҳамун аст, ки зану духтару бачаш ҳама чи ҳастанд? Қуръонхон ҳастанд, намозхон ҳастанд, панҷ вақт намоза мехонанд, тиловати Қуръон доранд, дар саҳарӣ баъд аз бомдод қуръонҳо тунук кардагӣ қуръон мехонанд. Ана марди бағайрат ира гуфта мешавад, на ин ки дод бизана ҳақорат кина. Ини пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам иро манъ кард: ولا تضرب الوجه ولا تقبح. Қабоҳату дашном омад. Анас ибни Молик разияллоҳу таоло анҳу нармии пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам боз баён мекунад, ки дар ҳолате ки ҳазрати Анас ибни Молик хеле умри дароз дида буданд. Анас ибни Молики саҳобаи пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам 103 сол умр дид, 103 сол.